Koma HP ромиши алиҷон барои ҳар як ғариб ба ёди ватан ба ёди модар бигзор ҳеҷ вақт ғарибиро эҳсос накунед. дониста ки шуморо дар ватан дар хона интизор. даврони кӯдакӣ дар дил орзуҳои хом чӣ қадар хато буд умед бастан ба ҷавонӣ надониста ки рӯзе ғарибӣ ё хуши ватан мисоли хасе мепартояд байни оташи ғам. ғариби ҷидо кардӣ пӯстаи нохун имрӯз барои модар хат менависм ба хунум ашкои талхм шоҳид ки оҷизм э худо очаҷон ҳам салом ҳам алвидо ки рафтанам маҷбурӣ буд баргаштанам дасти манест ҳар лаҳза ғанимат ҳар нафас охирон побанди ночорӣ ноумед зиндагӣ дарахти ҷавонима ғариби кард хазон ночаҷон хати дардам резон дашки сартама вақти навистан гиристам ту вақти хонданда ашкот мерезанд мисли борон рӯи хатам э худо ё ки сабр те ё ай ғариби саргарибам дар кишвари дури дур ғарибам дур аз ватану ҳам модари ҷон овораву саргардон ғарибам дар кишвари дури дур ғарибам дур аз ватану ҳам модари ҷон овораву саргардон фироқи бачаи ғариба ҷигарта ҷока ҷою холӣ мон рӯи ҳавлӣ ҳам гирди дастархонат нолаи беовоза да қалби осмон раси ту ай худо ҷаннат не дидори бачата хости оча узр ки танҳо мондум то сари пирида бубахш майни маргу ҳаёт монда бачаи ғарибита ки дур ай хоки ватан хоки замину моча сар рӯи зонуи ту не сангай болишти бачат қоматат хам зад ашк чашмота хира кард ҳасрати ғарибача дунёта мисли гуртира кард не ки дарди ғарибӣ дарди интизорӣ ғайри сабр дига ҳеҷ давое надора шаҳди як пора нони ватан як зара хокаш як нафаси озод дар оғӯши покаш орзуи ҳазорон ғарибай не ки сад афсӯс ки тақдир девори ғарибӣ сохт ба хишти номус. ғарибам дар кишвари дури дур ғарибам дур аз ватану ҳам модари ҷон овораву саргардон ғарибам дар кишвари дури дур ғарибам дур аз ватану ҳам модари ҷон овораву саргардон ғарибам